Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Стрена автомати Samsung 7 килога инвектор сборкаи Россия ё 4100 сомон, 4000 мешаванд. Баъд иҷа хайр аст 7 килога. И 4000 сомон. Баъд 6 килогаи LG аст 3600, 3650. Баъд холодильникҳои 1400 сомон. Чанде баландишон? Ё баландишон ким 60 боша, ам хеле 60 60. Ям LG ям. Ям нархи ба 3600. 6 килога? 6 килога. И Вестер 3000 6 килога. LG М6 килога. М6 килога нархи ава 3700 сомон. Ба ям холодильник ава просто сети зардиш ба 6,5 килога 4100 сомон, 6,5 килога LG. 6 килога Samsung аст аюҷа Экобубл ва 3400. И фирмаи Hisense аст. Ана ё 4700 сомон 9 килога. Ана иш 4100 6,5 килога. Артел 6 килога ҳаст 3700 сом. Ва Samsung 8 килога ин намуд аст Экобубл инвектор ё 4500. Ёш 4300 7 килогаи свети хеле сиёшда. Ай 6,5 килогаш 3900 сомон. Samsung 6,5 килога. Ай намудаш 4000 сомон 6,5 килогаи свети сиёш. Вестел 7 килога 3800. Ё полуавтоматҳои 7 кило 200, ана моли қирғиз, ана насоздор 1500 сомон. Бо нав намудош ҳаста, масалан и ҳамаш яка. Рӯше наста пластмассӣ ё 1450 сомон ин намуд. И ҳамаш я намуда. Ва Артел аст 1500 сом, 1400 сомон. Ин фирмо аст. Ба оно фирмош аст 1600 сомон. Фирмаи Пакшома. Ба калонтарош аст 10 килога 9 килога пешода. Ёра гуфтем? Ёя гуфтем. Ёя гуфтем. Ана ё? Ё 10 килога 1800 сом. Нархош чанд? Ё Skyward ё 1800 мешавад. Размери 32. Я сола кафола дорам. Ёш Samsung-ан. Ёш 1500 сом, 1400 сомон чанд модел дорад, мақсад. Не парангош 1400 сомон. Ана 1500 сомон. Бас смартдор аст, без смарт аст, защитадор аст, без защита аст. Хо мебинам. Меша не хай бай мо биятон. Ана ина. Аҳа. Ана ё. Ана ёш без защитаям, ё 1400. Ана ё ҳардуш як фирмаянд. Мақсад без защитаянд, номошон Старсат, Алифстар. Мақсад ишам Samsung-ай. Samsung. Ишам 1500 сом, 1400 сомон. Размери? Размери 32. Ин намудаш камтар қиматтар 1600 сомон, смартдор, Samsung, без защита. Мақсад полный экран анда ё. Ём сифатҳои нағзан. Нархиш 1600. Ин намуд Samsung сери ё 1400 сомон. Защитадор, база ҳамаш ҳаст. Я сола кафолатш кард. Охиринги ҳам ранги ҳами Samsung 1600 сом. LG ва размери 42400 сомон. И Samsung 43. Иш 3000 сомон. Ана иш размери 42, иш 2500. Ана намудаш 46 меган, размери 46, 43 тоза. Иш 2600 сом, 2700 сом. Айнай намудош 2800 сум Samsung безашта ва иш ана шиваки 3500. Иам ҳамашон база доранд, кафолат гарант доранд. Ва размери 65. Размери 65 Samsung 6500. 6500. Чанд база дорад? Ва ду база дорад, ана сола гарантия ранги кафолат. Ҳамаш ду база, я? Ҳамаш ду базаги дорад. Иш Арвигай размери 50. Иш 4400. Ваям размери 46, 2700. Ёш размери 40, 2400, 2300 тива ёш. Ами ҳар дивё 2300 ярча намуда. Ё газплитои Артел, Узбекистон, 2600 сомон. Дута газ, дута плита, духовка. Ё се соли кафолат дорам. Ин намудуш 2500 сомон. Се газу як плита дорад. Ё дига ин намуди ҳамиай. Ҳамин намуди якумгиай сафед, просто светошон рангу баранг. Ба фирмаи Ханса аст, фирмаи Германия, Полша, на сафеду парангеку. Ёш 3500. 60 ба 50 ан ё 60 ба 60. Иёам нархи ҳавояй. Ана упарангиш 2800 сомон вентилятор дори ки мақсад цвети серый. И газплитои Туркиян делюкс ё 3000 сомон, 2900 сомон цветои коричневый сиёҳуш. Сериш қиматтаракай. А ёш 2500, 2400 сомон фирмои Одил, газплитои Одил. Ёам цвети серый доранд, сиёҳ доранд. Баъд ҷа чор плитаву чор газ не сафеду кефес. Иёам 4500, 4700, чор плитаян ё. Духовкашонам цвети ҳамашон. Иёам мешава, иёам радиатори 13 тага ҳаст 700 сомон. Ана 750 сомон вентилятор бе вентилятор. Ана иваам 750 ваиш 780 сомон вентилятор дорош. Инаваш 950 сомон, ваиш 1100 сомон калонтараш. Ва ё 500 сомон. Ёш 550 сомон радиатори плоский. Кондиционерои 18 куба ҳастай 4500, 12 куба. И Артел. Ана медиа аз 12 куба 3300. Кеҷ ҳастай 3500. Чанд намуд модел бу меша бу гри ва ёш. Ва ё 9 кубаош ҳастанд 3000, 3100. 9 кубаанд ё. То чанд куба ҳастед шумо? Ай 9 то 18. Ва вытяжкаҳои газ ҳастанд 600 сум, 650 сум, 700 сум, як мотора, ду мотора, цветои серый, сафед, коричневый. И термексҳои 10 литра ва 30 литра Аристон 1100 сомон, 1300 сомон 30 литраш. Аристони 80 литра 1650 сомон. И делюкс 1500 сомон, фирмаи Россия. Ва иш 1300 сомон 50 литраш. Иш 80 литр, Иш 80 литр. Кадом? Ё боковой а 80 литра 1600 сомон, а ростакиш вертикал аст 1400 сомон. Пас литрош аст 1000 сомон ростаки. 30 литра ё. 30 литр. Упарада 50 литр аст, ана 1100 сомон 50 литр. Ана микроволновка ё фирминян 1600 сомон Samsung. Ана иш 1200 сомон Ханса. Ва LG 1300 сомон. Ана ё духовкаи Идеал 650 сомон. Ва 48 литра Артел ҳастанд ва ё 950 сомон. Ана куметоло ҳастанд микроволновка 700 сомон. Ина ё духовкаи Шиваки ё Артел ҳастанд ё 36 литра 700 сомон. Ё ҳар чаша сафеду сирх доранд. Ин микроволновка 850 сомон. Ёш 1100, 1200. Ва рангиёш 900 сомон. Ҳам духовкаи ҳам торуш мақсад вай дора, мечта дора. Ана. Иям ҳамун нархи ҳавоя. Баъд ё хай 36 литрои ҳамун чизоянд, понангиёш ана ё 36 литраи сиёҳ ана ям 700 сомон, 680 сом мешавад. И сафеди ҳавай. Баъд иҷа духовкаи Одил ҳастай 450 сомон. И сафеди ҳамун 36 литра ҳастай. Баъд и газплито ҳар хел ай 200 сум сар мешавад. Ин ҳамун 350 сомон. Инаёшам ҳам хел нархи ҳамё. Инаёш 500 сум ва иш 570 сум. Ана пешангиҳо инаи сенсорниҳо ҳастай 350 сомон. Ду намуд дора. Баъд ё 200 сомон гази холӣ. Баъд ина намуд мешавад 350 сомон российскиш, ана 300 сомон хитоиш, 200 сомон ятагаш. Ё 2700 сомон. Морозильник отдельно, холодильник отдельно. И намудаш ҳамун морозильникиш дар дарун шайда. Морозильник дар дарун шайд, ё ана 2600 сом. Ана 2500 сом. Ин цвети майда тарош сериш ҳастай, сталноиш ҳастай, сафедиш ҳастай. Чанд намуд цвети? И артелай. И чанд сомон? И 2500. Ва 2600 сом сталноиш. Ана ёш 2900, 3000 свет сериш. Ана и 3100, 3000. Ана ёш 2600. Ҳар душа ча просто рангош фарқ мекунад. 2600. Холодильникҳои ана Атлант, Беларусия. Ана ду моторан ё калона 6500 сомон. О. Баъд и ду холодильник дута мотор дора. Ана яхиян ё 6500. Ана и шиваки ҳастай, ана японски технология, сазуборкош ҳамин Тоҷикистону Ӯзбекистону ҳам давлатҳои наздик ода мешавад 5800 сомон. Ё гордик эронӣ ё 4000 сомон. Калонанда паҳман ё. Ана ё Самсунгои фирмаи ана Ветнам, Таиланд ҳамин ҷо 5800 сомон. Нон фрост шамоли ан ё. Баъд на чиз аст. Меша меша меша. Дурушон паҳми хушрӯя. Ин морозильник ша, поинш ҳамун ҷои холодильник ша. Иам ранги авай, ҳамун Самсунг авай. Ин шиваки ай, фирмаи шиваки. Иам ранги ҳамин Самсунг, просто майдаш. Ёш 5000 сомон. Ана ин холодильникҳои Беко. О, ё Россия, ё холодильникшон ай боло, морозильникш ай поён. Ё 3700 сомон. Ҳама бу дора размери майдаш, ина холодильник ай поёна, морозильник ай боло, ё 3200. Свети ана сери. И холодильникчо 1500. Холодильники майда Артел. Ана бай болотаракош 1800 сом, 1900 сомон. Ду свет дора. Сафеде ё коричневый, ду намуд дора. Бо ҳамин размерҳои калонш ҳаста 3600 сомон, холодильникш дар боло, морозильникш дар поёна. Сафеди 3500. Ҳамин размер, ҳамин чиз просто свети сафед. Ана ё 2200 ё майдатаран, ҳамин ранги ҳам ё 2200 майдатаран. Борики майда. Ана ёш 3000 сомон. Ё ҳам размер доранд, размерҳои 276, 228, 341 чанд намуд модел доранд. Ёш 3200, 3300. Наша пылесосои намуд ана Panasonic ё ана 750 сомон. Сатилча, сатил меган, сатилча меган ам хеле. Ана ёш фирмаи Artel ёш 900 сом. Ёш 2800. Ё хайр пылесосое ки барои падарка мадарка мешава ё 400 сомон. Ва ин ҳамин намуд аст 650 сомон. Ана ин намуд аст 800 сомон, сирх сафед. Ана бо дорам 950 сомон сиёш LG. Айна ист Artel ҳастанд 10000 ватта ё 1000 сомон. Свети кабуд, сери, сирх чанд намуд свет мешавад. Ёш 1200 сомон Samsung. Ҳо гуфтем 1200 сомон, 1300 сомон. Ака манзилатон номератон ака? Ин бозори Само, ана магазини Абдулло рӯбарӯи заправкаи Нурло. Ана наздики ана Тахтабозор, масалан Тахтабозор меран пеш светофор. Номерои телефон 974 47 40. Инстаграм ҳастай, магазин Абдулло. Бо ҳам чизои дар кори ҳам дар Инстаграм ёфта мешавад. Номи Инстаграм чи? Магазин Абдулло. Магазин Абдулло. Раҳмати калон ака. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.